президенти русия владимир путин рӯзи 14 октябри соли 2022 дар як нишасти хабарӣ бо журналистони рус сафараш ба остона пойтахти қазоқистонро натиҷагирӣ кард. дар ин нишасти хабарӣ хабарнигори Интерфакс аз Путин дар бораи натиҷаҳои мулоқоти сегонаи ӯ бо раҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов пиромони мушкилоти марзии он ду кишвар ва натиҷаҳои дар ин дидор ба даст омада суол кард. Путин ин мулоқотро ки бо ташаббуси ӯ сурат гирифт муфид ва созанда номид. ӯ гуфт албатта вақте ки муносибатҳо дар марҳалаи доғ қарор доранд ёфтани нуқоти умумӣ хеле сахт аст, вале ба назари ман мо тавонистем ба он ноил шавем. ҳадди ақал мо ба тафовуқ расидем ки барои дубора сар назадани даргириҳо тамоми чораҳо андешида шаванд. дуввуман ки хеле муҳим аст, тарафҳо барои баргардонидани гурезаҳо тамоми чораҳои заруриро рӯи даст мегиранд, ки ин низ як банди муҳими ҳалкунанда аст, ки ҳарчанд мо бо вуҷуди дархости сурат гирифта талабгори кадом нақшаи миёнрав нестем, вале мо тафовуқ кардем ки тарафҳо санадҳои дар дасти онҳо мавҷударо бо дидгоҳи худ пиромони роҳи ҳалли масоили марзӣ ба мо ироа мекунанд ва мо танҳо кӯшиш мекунем ки ин пешниҳодҳоро арзёбӣ кунем, балки барои ёфтани роҳҳои ҳал санадҳои дар ихтиёри мо мавҷударо ки метавонанд ҳамчун замина барои тафовуқоти имконпазир хидмат кунанд истифода мебарем. манзури ман ин аст ки дар бораи марзҳои байни ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ назар ба худи ин ҷумҳуриҳо дида гоҳо дар Москав иттилооти хеле бештар вуҷуд дорад. мо ин санадҳоро мебардорем, ин харитаҳоро мебардорем ва сипас бо ҳамкоронамон роҳҳои ҳалро ҷустуҷӯ мекунем. рӯзи 13 октябри соли 2022 дар шаҳри Остона пойтахти Қазоқистон мулоқоти сеҷонибаи президентҳои Русия, Тоҷикистон ва Қирғизистон Владимир Путин, Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов доир шуд. дар видеои кӯтоҳе ки хабаргузории РИА Новости нашр кард дида мешуд ки Эмомалӣ Раҳмон ва Содир Ҷабборов бархилофи протокол пеш аз шурӯи мулоқот бо якдигар бо даст салом накарданд. дар сабт дида мешуд ки Эмомалӣ Раҳмон намоишкорона аз назди президенти Қирғизистон гузашта ба мизи музокирот наздик мешавад ва танҳо бо Путин салом карда паси курсии худ мешинад. ба ҳам салом накардани ду президентро низ ҳам баёнгари то чӣ ҳад боло рафтани сатҳи таниш дар равобити Душанбе ва Бишкек маъни дод карданд. мулоқоти сеҷониба дар Остона бо ташаббуси Путин дар пайи муноқишаи хунини рӯзҳои 14 сентябри соли 2022 дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон сурат гирифт. даргириҳои моҳи сентябр бо беш аз 130 куштаву наздики 450 захмияш хунинтарин муноқиша дар таърихи муноқишаҳои марзии тамоми Осиёи Марказӣ баъд аз суқути Иттиҳоди Шӯравӣ дониста мешаванд. ҳар ду тараф дар оғози муноқишаи моҳи сентябр якдигарро айбдор мекунанд.